او کامتر ماته زرانك شو مالی براتو اما کسخ شو مالی علیکم ارسلام احمد بیک امیر جون علیکم ارسلام سلام علیکم اکه اسفندیو سلام علیکم سوزیا کاتینجی سلامتی سوزا همتون ده علیکم ارسلام کیفیروز سلام علیکم خوش آمدی اکا شکرانه الله الحمدلله سوز ختون سوز تنجی اما کسا خوش آمدی اکا اسفندیو سوز تنجی کم نموی چوتا اکا علیکم ارسلام یو گاب نیست شیر بچه چانال خوش آمده الله همتا نگهبان باشه بردیستمش براد نه اینا پاسپورت چه کردیم اینا پاسپورتی بابای عبدالرحمن تیار شی ناو پاسپورت چه گرفتیم انشاءالله که نصیب کرده باشه ویزاشه تیار کردیم اکه شکر اکه عبدالرحمن خیر کسازی خوبی شکرانه الله الحمدلله خیردین سلام علیکم سلام براد بابای عبدالرحمن برادرو پاسپورتش تیار شدینه انشاءالله پاسپورت چه ناو گرفتیم وایش کردیم ویزاش تیار داریم ویزا همین روز دا ویزا ناو دادیم همین روز دا ویزا دادیم ممکن به همین اگه چند خیلی که تیار شد 15 روزه ویزاش میکنیم سلام علیکم علیکم بر سلام سلام علیکم علیکم بر سلام ازبکستان خوش آمدی تبارک خوش آمدی سلام علیکم رحمت برات اگر زمان بابی ما چی خیشید اینا براتم بابیت اینا بابیت دیدی پاسپورتی بابیت اینا گرفتیم انشاءالله دا ویزا دادیمش همین روز دا ویزا دادیم ویزاش تیار شده است سلام علیکم اکا سازی خوبی بابا عبدالرحمن خیلی سازه چشماش بودی میشه انشاءالله اکا باید بشه بریم مشالی سلام ردمه بابای خان بده که میگه خبر نمیگیره بابای خان قطعی دیگه نیستم برات کو بس کردیم سلام علیکم اکا از بچه های نورآباد زنده باشی بچه های نورآباد همه سلامت باشه تینه پروروسکی похож на Азербайджан правду говорили нет ты знаешь по-русски да я по-русски знаю но чуть-чуть этот как говорят оценка знаю машаллах бехтарин гап не зинда боши на осин иван иванович соли таваллудш 1952 буда бобои абдурахмона бобои абдурахмон салом алейкум ака аз бачаҳои нуробод хайна бародаро бобои абдурахмона паспортча гирифтем ана ака визаша кардестем визаша мекунем иншааллоҳ
насиб карда бошад сафар. аллоҳ ки розӣ бошад тамом роиш мекунем, мера бобои Абдурахмона. гам нест, раҳмат. раҳмат Соҳроб. саломат бошӣ. акаи Исфандиёр куҷо шудӣ? Акаи Исфандиёр. ҳаматон хуш омадед бародаро. зинда бошед. бозингар алейкум ва салом. хуш омадӣ брат, саломат бошӣ. оз да душанбе брат. оз душанбе даем брат. қатишон ва якӣ мегардона ба ассалому алейкум из Узбекистана. алейкум ва салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Теймур алейкум ва салом. وعلیکم السلام با بهترین نوارخوارا. Скажи мне правду, ты Азербайджан, я жду твоего ответа. Нет, я не Азербайджан, я чистокровный Таджикистан из Гармской долины. Брат, салам алейкум, шахри Новокузнецк. Зинда боши, брат, саламат боши, бародари Новокузнецк. Салам алейкум аз Питер. О, шербачой Питер. Ки ҳамун ҷай да Питер, معروف در پیتر اوزم اوجا کورکیسه پلاوخاوسه چیه همونجا ده. سلام علیکم سیم براتم تاجیکم. علیکم و سلام. اکا یگون چی مشق میکنی بازینگر؟ نه برات مشق نمیکنیم و فقط میخری. اکا نوارد از راهی نمین روبات بالای کبوجر خد. برات تو همون نواری که میگی کو بالای چی کبوجر انشالله همین از روزا دمیریم. همه خیلی کانکریت نسیونکا میکنیم ده خیلی چات کی با سیونکا میکنیم. ای همون دوامش تو بالای ریلی نوا میریم انشالله. تو سامسولیقا نصیب که باشم میریم هم خیلی سیونکا کرده. چی؟ пошел. Почему пошел? Баҳодур, скажи мне, почему пошел? Салом аз номи бачаҳои интернат. Эй, шер бачаҳои интернат. Зинда боши. Алейкум ва салом. Бародар, ҳамин кору боре кардеси бисёр хуб мешид. Бо забони русӣ гап мезадем. Миша. Бо забони русӣ брат ман хушо гап зада наметавонам. Салом алейкум бародар, сози хуби падар. Барои бобои Абдурахмон. барои бобои Абдурахмон агар бугӯй бародар, мақсадат вай боша, перевод кардестем ба забони русӣ. Салом. Салом Сиктирбай. Алейкум ассалом. Салом алейкум раҳматуллоҳи. Алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Боши саломат. Ой аз сари чар сар. сиёнкаро бародар чӣ сар мекунем? Ай болои севак ҳама хеле дафара чот ки ба сиёнка мекунем. барои ки ӯ мушафёрму камтар нито ҳайка тарсидем нашти сиёнка карда. Ай болои севак то чира мерем. То вая самсолиқа иншаалло. Боши саломат. Слушай, я тебе не верю. Твой паспорт покажи на Азербайджана. Хай майли нама Азербайҷон. Акаҷон ма ай пишти ты падарта. Бозингар. Акаҷон ма ай пишти ты. боз чӣ? Акаҷон ма ай пишти ты падарта. Бозингар ку гап зан барои чӣ? Салом алейкум али Пакистан анд Фарҳад Али. Салом from Пакистан. Алейкум ва салом Покистон. Зинда бошӣ шербачаи Покистон. гап нест раҳмат бародар, навораи беҳтарин. Зинда бошӣ. Саидов Саид Саъдӣ зинда бошӣ брат. Язгуллом яхши мисез янги бо Иван Форсӣ Балбар Таня. Салом аз номи ғарибои Курск. Курск? О, шеринари Курск. Бародар Курск гуфтӣ гӯшам чӣ шиде. Бародаро бародар мара як бор чӣ иҷро ман Ишкобод қишлоқи чӣ ки махом ҳамун ҷара навор кун.
иншаалло мекунем бародар. Салом алейкум брат Шуҳра, сози хубӣ, зинда бошӣ, вақт ба пеш. Зинда бошӣ брат, саломат бошӣ. Сози ака саломат, сози хуба. Ҳаматон алейкум асалом ака. Хатия бето равем ана сиёмка кунем. Мекунем иншаалло. Барои бобои Абдурахмон барои мақсад ҳаҷ рафтанаш оли як навори чотки мекунем, ҳамаро файрод мекунем, ягон гӯспандака мекушем. Дар таи чанор иншаалло мардума метем мезананд, я ошаки чотки мекунем, я биза гӯспанда мекушем. Май мусфедора файрод мекунем, иншаалло насиб коша ба бобои Абдурахмона мегирем. Ба хости Аллоҳи бузург мегирем мебарем брат. Просто ака агар ягон гуфтум. Ака хатия бето то райони Нава сиёмка кунем. Мекунем брат, ҳамаша мекунем иншаалло. ҳам брам ҳами конкрет ҳамаша сиёмка мекунем ки ҳами шумо дилоту тар шава шеруи нар. Язгулом зинда бошӣ, Язгулом. Беҳтарин наворҳо бошӣ саломат бештар сиёмка кунем Москва. Гап неста шеруи нари Москва. Зинда бошӣ бачаҳо. Ти вериш Богу? Алҳамдулиллоҳ веру. Я же мусулмане, ти чо? Алина, я же мусулмане. Мирзоев зинда бошӣ, раҳмат брат. Чӣ? Кисёри бача куҷо мерӣ? Кисёри бача куҷо мерӣ? Ҳеҷ ҷо намерам брат. ҳаҷ бобои Абдурахмона ҳаҷ рӯё мекунем. Бобои Абдурахмона вот Иосиф Иванович, бобои Абдурахмон, яъне ки бобои Абдурахмон ама бояд ҳаҷ рӯё кунем брат. Ака яхе гӯспанди гуфти хабар кун аз бия зиёрат бобо. Гап нестай брат, гап нест. Таҷик 08 гап нест шерина. Ака агар ягон бои $1 миллион там биган я бор розӣ мешавад. Бозингар, як гапат бигӯм, ту мардаки биё қатъи ман рӯпарӯ гап зан, ман қайта хеле баъд дига хеле гап занам додаҷон аз куҷои ман ай ноҳияи Нурободом тарафи ғарм брат. Аёи гар мисли шири ғармӣ, мо ғармем тарафи ғарм брат, ноҳияи Нуробод. Бозингар охи ман язнатам, ба фикрам язнатам, ман язнаҷонат олибес. Язнаҷонтам да, язнаҷонат. Язнаҷонтам. Имрӯз шумо миллати муаррифӣ карда истодем. Бобора рафташа ба забони бале бародар иншаалло. Бобои Абдурахмона ба забони русӣ перевод кардасем конкретно чотки иншаалло навор шаҳуӣ мекунем ки меҷумона ҳамара иншаалло. Шукронаи Алло. Созем брат 100%. Ман гап нест. Зачем ты мне не сказал, что ты мусульманин? Я же сказал, я мусульманин, алхамдулиллах. Бозингар шава мекунӣ ами гапами Аминҷон. Вай паҳат хусумат дора Бозингар. Ман язнаш бидам, фаҳмидӣ? Ман язнаш бидам, Бозингар хусумат дора дама. Ҳами туи беақлам афанди анди. Бале ох чӣ бигӯм ямон албат Бозингар чорчаша дар пешин гӯяде ки ика девона шида. Ё ҳаваён брат, ё хусумат доранда, хусумат. Паданаҳалат ин хеле одамо баъд бисёр айда. Я пернула и обозрала. На. Машаалло беҳтарин мешава. Гапои хай бародарои намихелӣ. Ин паспорти бобои Абдурахмона тиёр кардем. Иншаалло насиб коша бобои Абдурахмона мебарем ҳаҷ хонаи Худо иншаалло зиёрат мекунам. Ба хости Аллоҳи бузург бо мегирем меёремаш. Дар тақдири насиб чизе боша. Гап нестай брат.
ҷабборо гап нест шерина раҳмат. шумо чӣ кор менӣ? Чихе чӣ кор менума? шӯҳрат бузакоша аҳамият нате. Медонам ӯ бузакора худам намешиносам бра. Ӯ бузакора худам уже пробиват кардагим, дараш наёфтагим, ӯ бузакор лингошу чуқ мешавад. Салом алейкум акасози хуби шукрона алло алҳамдулиллоҳ. Мирзоев чӣ навиштаӣ? Аҳмад салом. Чӣ? салом алейкум арсалом. Салом алейкум бародар сози саломатиёт. Хубай бобои Абдураҳмон чӣ хеле номи бачаҳои регар салом бигӯ. Ина шербачаҳои регар ина. Паспорти бобои Абдураҳмон шид ҳаҷиш ки бурдем омадем ба бие зиёрат бие. Я салом бигӯ бачаҳои Новокузнецк Советский площадь. Бачаҳои Новокузнецк Советский площадь зинда бошед. Бачаҳои Новокузнецк. Бачаҳои мо бисёрам бачаҳои Новокузнецк. Слушай, ты не веришь Азербайҷану. Шӯҳрат ба пеш гап нест. Аз Москва алафи хӯрам. Салом Абдураҳмона фарзанд надора. Бобои Абдураҳмон на фарзанд дора, ҳеҷ ка надора. Дар ҳаёташ ҳами мере дар ҳами хунаакаш ховай бо мерай ба қадди сим рафтеса мақсад чӣ хеле пастаяна намоз мехуна. 5 вақт намозша мехуна, соатҳои 1 шав 3 шав бо мехеза намоз мехуна бобои Абдураҳмон. Беҳад марди зурай. Бобо ҳоҷи бобо қанд. Қатъи бобои қанд нестам охи брат. Қатъи бобои қанд нестам дигар. Зоир Аллоҳ хорат кунад. Ассалому алейкум. Скажи мне, ами Зоира скриншотку тиша броку агиҷой че? Спасибо тебе брат. Гап нест. Раҳмат. Абдуллаи раҳмат. Салом аз бачаҳои Челябинск хос ба пеш. Гап нест шербачаҳои Челябинск зинда боше. Аблава сарши. Аблава сарши. Аблава хизмат сарши хизмат. Тамошо кардам видеои фадаи бобои Абдураҳмона. Тамошо кардам. Худо баракат биёри. Гап нест. Аминҷон гап нест шерина. Раҳмат. Оли наворои зур ай пешай. И просто навор будам хе. Наворои беҳтарин ай пешай брат. Не чӣ удари чӣ мекунам брат. Ягон таш ҳақорат мекунам. Мон ҳақорат кардан бигире охи брат. Мара чия ман намиҷаби на. Нара биами рӯ парун гап зана. Нар боша. Ай дури ай бизакш гаска мегирам брат. Падан алад як сомон бай хайр кардан мезна падин хебо мехеза га мезана сар пата барон мекна. Тамошо кардам. Хайнам хели бачо. Алло ҳамата нигабон боша. Зинда боши на. Гаминг зинда боши. хайна бачо кадме ягон савол дошта боше марҳамат. ҷангал бешағол намешавад. Бале браҷон бале. Салом алейкум созӣ шурад ҳамун хонаҳои ахакиёро ҳамун сиёнка кардагӣ ҳамун навори охирона дигар ка бобои Абдураҳмона сиёнкашу кардагӣ ро сига дига ҳеч нагӯ ма уҷа нарафтам. Аблава сар шид ё ки не? Аблава сар шида ку аблава эълон шид уже хелаш эълон шид.
бобои Абдурахмон фарзанд надорад. Бародар, бобои Абдурахмон ҳеҷ ка надорад. На фарзанд, на хеш, на тавор, ягон кас надорад дар ҳаёташ. Фақат ҳамин чӣ хел бигӯм? Чӣ дорад? бобои Абдурахмон фақат ҳамсояш нигоҳубиниш мекунад, на фарзанд дорад, на хеш тавор, ягон кас надорад. худаш то қад чашмош ба куллӣ намебинад. бобои Абдурахмон фармуд: салом алейкум шӯрасози, Аллоҳ нигаҳбонат бошад. Ана шеринар салом аз Гонконг. Зинда бош шеринари Гонконг ба ҳадди кӯчаи Балиса. хунӯи навшуна кадаги хунӯи навшуна брат. ҳамун навори охируна нигаҳ кун. бобои Абдурахмон яку да ҳамун ҷа сиёмкашу кардагиён. Абу Али шер намай чи омад тарафи ғарб, ноҳияи Нуробод. Аз бачаҳои кӯчаи Гонконг салом. Зинда бошед бачаҳои Гонконг. Ака мо айфархорем. худо баракатат я амму сафеда неки як чи нигоҳ кард. гап нест. Зинда бош шерина ай бачаҳои пошта салом алейкум. ака кӯчаи пошта вақт номаям поштаем ку ам территория. зинда бош шерина. ина паспортш кардам. иншааллоҳ ина визаш кардесам бобои Абдурахмона. визаш тиёр дорум. ина визаша ҳамин рӯз уже тувурӣ кардем. ҳамин визаш ки бироя иншааллоҳ чук бобои Абдурахмон мепара меравад. чи хай меормуш ҳамин самолётай мепара меравад. дига чӣ кор мекунад бобои Абдурахмон? хай намехели брат. бобои Абдурахмона хизмат мекунем иншааллоҳ. ман хидмам Нурободам. зинда бошӣ. ҳар ҷое ки бошӣ зинда бошӣ брат. мужик бобои Абдурахмона чӣ хелай. бобои Абдурахмон 100% брат. ина паспортча кардем. иншааллоҳ ки мебаремаш. ҳамин рӯз визаша кардам. накардам визаш. дар виза споридемаш. ке ки бироя. салом ай сербор. зинда бошӣ сербор. сербор куҷо бошад? чашмош шид. чашмош личени кардесем брат. ҳамун давлени чашмош 20 бояд 20 бошад. ай бобои Абдурахмон чилай. чашмош 100% ягон айб надорад. просто давлени фишори чашмош ки баланда намебинад. шояд бобои Абдурахмон як зан надоди. занаш додестам брат. 3 та занаш ёфтам. астағфируллоҳ 4 та занаш ёфтам. ёшад намешава охи. ягон ихели сини соли мақсад нормални биёвемаш метемаш. тиёра 100%. салом аз номи бачаҳои Лангар. зинда бошӣ бачаҳои Лангар. сози амакаса хубен иншааллоҳ ки созам. алҳамдулиллоҳ. зинда бошӣ. куҷои мени алайҳи ҷу дар забони ҷунум дар қадр қомати ҷунум бобои Абдурахмона ҳаҷ рӯй кардесем. паспортча кардем. ҳамин рӯз дар виза споридемаш. барои ая хирсандӣ хестем ва эфир кардем. ай хирсандимуна брат. чӣ наистай брати мо. раҳмат бародар барои бобои Абдурахмон нигоҳ мекард. гап не. зинда бошӣ. салом алейкум брат. алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу брат. нерюнгри ҳусейн. гап нест. оҳо акай ҳусейн. акай ҳусейн сол хита ҳамун акай ҳусейн бошӣ кухта шинос ка ака бачаи Сайхуҷаи Шӯҳрат. бачаи Сайхуҷа. бачаи акай Сайхуҷаи пандочигӣ. амин мана акай Шӯҳрат. ака авлава сар шида бо сар шида авлава. привет из Екатеринбурга брат. спасибо тебе деду. да деду вот всё. деду паспорт мы сделали уже. скоро хаҷ поедем. паспорт фото какой увидел. фото вот.
мумкин нест ёхи паспорт нишон додан дар эфир. Паспорт фото какой бобои Абдурахмон ёхи на паспорт. На эти паспорт Иосиф Осин Иван Иванович. Этот русский парень живет в Таджикистане, у него никого нету. Паспорт Файздин Кадом Лангар. Файздин салом, шӯҳрат брат Фахриддин як реклама карда буд. Рост боша? Бача. Не брат, ҳама дурӯғ аст. Ҳама вай хайпа Шеринар. Инама зим ҷадаем ку Шеринар дар ватани обод. Он хочет прикажи сюда. Сози ҷун. Ман акай Сайхуҷо мегӯяд ҳамсоям не. Зинда бошӣ брат, зинда бошӣ. Чи худованд ба пирӣ расонад. Ҳеҷ гоҳ дарду ғамро набинӣ бародар. Гап нест, зинда бошӣ. Мегӯяд шумо чӣ кора? Ман лётчик. Я тебя спрашиваю, он хочет сюда приезжать. Куда хочет? Куда? Ты мне скажи, куда хочет? Салому алейкум ака. Ман чашмон беҳад хира шудагӣ. Ягон имконият бошад, ёрдам кунед барои ман 30 сола модари 3 фарзанд. Гап нест. Волф Мун. Гап нест. Салом аз номи бачаҳои ноҳияи Тоҷикобод. Бародар худованд нигаҳбон бод. Гап нест аз шербачаҳои Тоҷикобод. Шербачаҳои Тоҷикобод ҳамин бобои Абдурахмон дар Тоҷикобод таваллуд шидагиаст. Дар Тоҷикобод таваллуд шидагиаст. Дар солаги 60 сол дар Нуробод зиндагӣ кардагиаст. 60 сол, 2 сол дар Тоҷикобод будагиаст. Салом аз номи номером ҳастай братку. Номером ҳамин чи дар мондагишонам. Ҳамун я навори чорум, қисми чорум бобои Абдурахмона бинед, номером ҳастай. Салом. Алейкум барсалом. Баракат брат, баракаллоҳ. Гап нест, зинда бошӣ. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Чӣ гап рафтеса? Бародар, як гапи бобои Абдурахмон рафтеса. Бобои Абдурахмона паспортш кардем. Ҳамин рӯз агар бобои Абдурахмона бишносӣ, дар навори дидагӣ бошӣ, авая ирӯз дар виза споридемаш. Иншаалло визаш ке ки бироя, бобои Абдурахмона мегирем, мерем ҳаҷ. Бачаҳои Тоҷико ба пеш поён. Нушори поён мега. Салому алейкум бародар. Аллоҳи хайратона ба даргоҳаш қабул гардонад. Зинда бошӣ Шеринар. Аллоҳ тура нигаҳбон боша. Тра бобои ҳам популярни. Мара чӣ бобои хам популярни кард? Ты чӣ медони чӣ гапа? Ма бародар. Бобои хам популярни кард соска. Салом, ай номи бачаҳои кӯчаи Балница. Зинда бошӣ Шеринар. Ки то? Я паспорт потеря. Какой паспорт? Да куҷо потеряш карди паспорта? Где ты потерял? Салом бародар. Чечен мусулманка. Чеченка мусулманка бародар. Хуби худо гап нест, раҳмат. Марам роҳӣ кунед, иншаалло мекунем. Салом алейкум шӯрасози тенҷи ватан. Тенҷаи ватан беҳад. Тенҷаи ҳама 100%. Фақат сума кор кунед, биёре бихӯре бигарде. Я тут Москва, я из Таҷикистана. Гап нест, бобои қанд худаш як. Бобои қанд. Хайр, ман намедонам. Салом алейкум бародар. Кора карди, алло нигаҳбонад. Зинда бошӣ. Гап нест Шерина. Ина Нурияи ба кадоме таҷик 08 ина бинависа, ши мега ман худам роҳид мекунам. Иҷа шербачаҳои хайрхоҳ беҳад бисёранд. Салом алейкум Кабуҷар. Шербачаҳои Кабуҷар, зинда бошӣ. Нашинохтум охи брат. Хита шинос ку. Салом орзуи ман. Данам. Чӣ ҳаҷ карда? Салом орзуи ман ҳаҷ карда. Иншаалло ба орзуд мерасӣ. Ҳамин ният ки иншаалло ба орзуд мерасӣ. Сабр. Раҳмат ба падару модарат. Ба мусулмон никоҳ кунӣ. Гап нест, зинда бошӣ. Нурия. Чӣ дурӯғ мегӯм ман? Аҳамият натеҳӣ, хеле аҳмақона ба пеш. Медонам брат, ҳамаша ба Нуробод чӣ гапа.
нуробод ҳам қатенҷие ки фақат ҳами гирмӣ доранд оводкория чӣ баи қабобои қанд видео накардеса дига барои ки ман дига нестам барои ҳамун Нурия мара баркатиб мега нурободиё кадомиш дурӯғ мега нурободиё кадомиш дурӯғ хай дурӯғгӯ дар ҳама ҷо бисёр шӯҳрат бештар навор аз ватан ҳами шумо дар ҳами комментара бинависем ҳами ютуба любой комментар именно ютуба мақсад ин тикток бисёр бад миллион 3 миллион 3 миллион ҳар хел рафтеста миллион рафтеста 3 миллион қариб шидагия успех намекунам тиктоки ҷора инстаграма хундан намехонам вира вообще барои бисёр бада именно ҳами ютуба бисёр мехунам брат ютуба бисёр мехунам шӯҳрат зинда бошӣ гап нест брат ҳусейнҷон гап нест зинда бошӣ брат куҷои ватанӣ ҳозир ба дар душанбеем брат ай ваям ай нуробод ай ноҳияи нурободам ай ҷамоати камсамолобод бобои қан худаш я мусафиди ахмақа шӯҳрат дига қатъи ҳамун бобои қан қатъи видео накун чанд карат ҳоҷӣ изо намекашӣ қатъи ҳамун видео мекунӣ накардестам ку дига қатъиш видео салом алейкум вассалом алейкум вассалом салом сози хуби падару модаратон созан ҳама 100% алло нигаҳбонту боша ва алейкум салом Нурия биё аз Москва роид мекунам ина Нурия таҷик 08 бинавис ай Москва роид мекарда пеш бира акай шӯҳрат қатъи бобои қан гапот гирехт чӣ бале конкретно гапон гирехтагиай хеле серьёзный гирехтагиай серьёзный ҳамшар бидем гап нест салом акаҷон алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарони ҳама каса ҳамиҷе мақсади эфир кардани мо барои чия паспорти бобои Абдурахмона гирифтем ина шукронаи Аллоҳ алҳамдулиллоҳ паспорти бобои Абдурахмона гирифтем ина ҳамин рӯз да виза мондем ҳамин рӯз визаша қабул кард я пашкай ва я тоҷикай оли хай ба вай гап мезанем ҳамун через ҳамун кардагием гирифт паспорт ароӣ кардем ҳамин рӯз да виза партофташ иншааллоҳ хай дуо кунем ки визаи мо бишававу бобои Абдурахмона бигирем соқ саломат бирем шояд бобои Абдурахмон ҳаҷ роӣ мекунӣ дар бораи бобои Абдурахмон гап задестем ку брат ина паспорт бобои Абдурахмона паспорт ча гирифтам брат ҳамин рӯз да виза споридемаш салом аз номи Далер зинда бошӣ Далерҷон морам роҳӣ кун қатъи Нурия таҷикиё иншааллоҳ ҳамата роҳӣ мекунем салом алейкум шӯҳратҷон шер бачаи ватан ба пеш зинда бошӣ шерина зинда бошӣ барои дастгириётон гап надорум шерорина мардуми имина махсусан мардуми нуробод ҳаматунда ҳазор раҳмат чӣ бародар ҳархе гап нагӯ куҷуме бира аввал ба бирава баъд ту рав бародар ҳамеша дар ҷустуҷӯи барномаҳои шумоям тез гап нест брат гап нест навори зури дига дорум ол мепартон шу чӣ наверное ашиб чӣ зад бобои қан бале ҳамин бобои қан конкретно проблема кардагиай як бор не ду бор не се бор не хай карда проблема кард худаш медуна проблемаша ой мега не медунам хай ҳамаша Аллоҳ медуна паспорт дар ютуб нишон нати жала мезана ҳо брат бароям надодестам нишон ини хеле нишон метавам ки мақсад вай шӯҳратҷон чӣ хизмат кунем хизмат брат ҳамин вай як уже ҳама тиёр шид брат паспорт тиёр шид хай ҳамин номером ҳаст занг бизане барои ҳамин ҳаҷ рафтан проблема ҳамин тамом ягон проблема нест хизмат кунем ҳамин гапҳо чӣ дар кор мара гӯш кун метавонӣ роҳӣ када я 5 сол надидам я 5 кира надиди брат 5 сол шид
یور فرام میگه سری با در چی گفته سری برادر گیچ کنین بابای قند گفته سری ما گیج میشه براد ها چی بنده صبریه خیلی روی میکنم اینی تاجیک نولاش کردیم بده چند کسا روی میکنه سلام علیکم براد خطیب با عباس ویدیو کنین یکتا عباس آخی روز عباس چی های دیدم مازش نیست افگور شیشوش در کرده چی دای امی بالینسه وایش میگن که او ای وعده دیسترک می ماچیتونش میگن که جمعه دام ماچیتون خوبه عباس مشوری نه نصرت سوزای سوزان نصرت نامون رو بودن سلام علیکم سویو چوزا سویو سلام علیکم او انیق زنده باشی براد شما هم زنده باشی براد سلام علیکم همشهر بابای عبدالرحمن چی خشید اینا برادر بابای عبدالرحمن پاسپورت چا گرفتم بابای عبدالرحمن این روز ویزا دا سپوریده مشکل انشاءالله که نصیب کرده باشه میریم بابای عبدالرحمن میبریم پرس براد سمیر پرس براد خدمت بیاینده کسی زورش میرسه یاردم کنی اکا نومراتون اپارتین چیزی خواهم میپرن نومرون براد همون نوو چی ده همون قسم چهارم ده نومرون زنگ واتساپ قطعی زنگ بزنین خطا معرفی که کی چی تو چی مقصد میتونیم رفته سیم خیلی براد که رفتن در کو مثلا باید بابای عبدالرحمن دکه سیم کو خچم خیلی بفهمی خطو براد لایکا 15 لایک همین لایک بسیار بزنه برای لایک همین لایک همین خیرکارم که میتونی لایک بجخ که با مقصد میبینی که یه برادر خیرخواه پیدا شید میبرویا من غریب دیده چی بولید اورشگاه من با هم برادر ها پریوت نه چی میگم با ازبکی با نمیسی بچه ای دیوانو ما مقصد 5 سالشی نرفتن رسیه کجاش میبری خطی گاب نیست سمیر زنده باشی کدوم سمیر باشه ردن خونه خدا را سلام علیکم پریویت تیبی از کرگیزستان پریویت براتی کرگیزی چشموش چی شید چشموش علی چی نکرده سیم براد چشموش همین داولین چشموی بابای عبدالرحمن براد چی های چیل خستگی های همون داولین چشمو را باید ما فروریم براد برای همون مقصد همون داولین چشمو را که فروریم چی میشوه انشاءالله که دیگه بابای عبدالرحمن چشموش گل میشوه چشموش 100% چشموش داولینی داره بابای عبدالرحمن داولینی ازبکستان سلام علیکم صبریه я почему вы не нужны Эмиратах? Кто не нужны? Салам алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Самир кия? Самир амиҷа Самир ки буд? Гуфт Самирам ки қай Самирам? Панои Аллоҳ бошӣ бародар. Гап нест. Мустафо зинда бошӣ. حسنوف تکبیر الله اکبر مسلم گاب نه زنده باشه الله اکبر گاب نیست چی قندای آقا ما قندای سلام علیکم بر سلام دلشد علیکم زبرات ای همو دوهای یا نه بابای قاقتی بابای قان همین نوش همین خانه میگیره توبه سلام علیکم همکرسون گاب نیست عمر امیرشویف از گورод واسه زنده باشی برات صبریه در کدوم
салом алейкум ва салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Амран салом ҳамку, зинда бошӣ. Умарҷон алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Қатансиз чӣ боша барато? Ман Сочида. Мегам ман Сочидаям ку. Хай инаме хеле барато. Шӯрат чӣ хеле созӣ. Дилшод 100% браҷон. Алло нигаҳбонат боша. 100% иними шаҳр даем. Барои ҳамин кори бобои Абдурахмон беҳад ҳамин даводав кардем, рафтем та омадем. Хай инами шаҳрло паспортча шид, паспортча гирифтем. Ҳамин рӯз чӣ даст поидем ош? Виза да ҳамин апашкай. ҳамун ба кала гирифт визаша, да ҳамун додем. Иншаалло ин рӯз додаш визаш кае ки бироя. Ака яъне чӣ хел ба тоҷикӣ? Яъне ки чӣ хел ба 100% бигӯш. Узбекистан биласими узбечка ё узбечка мегӯм узбек ёқ чокади бобои хан гуфтӣ хандат гирифт. Бугӯ чӣ гапай? Комил гап бисёре брат. Саврия салом Шӯратбой. Брат паспорта гирифтам. Ина паспорт дар дастмай. Визаро ҳамин рӯз споридам. Иншаалло ки ҳамин виза кае ки бироя. Брат дарав мерем, тамом проблема неста. Вай чием дарав кор мешава. Ман дар Нью-Йорк такси задестам брат. Мегам ман дар Нью-Йорк такси задестам брат. Гиромид ки абу ҷурай монам дар ҳамун вай ва филм дар ҳамун Америка дар ҷоиш такси задестай. Салом алейкум сози Шӯратро. Алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом алейкум соди Шӯраҷон, чӣ ҳол дорӣ? Ҳеҷ ин брат инҷа шитагием барои бобои Абдурахмона паспортша гирифтем, визаша тоғрӣ кардем, споридем визаша. Барои ҳамун як эфирча кием гуфтем ин бародароро бифаҳмонем ки мақсадам хеле гапи чапай. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алейкум ва салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Қати Имран мега Қати Имран ҳамун кас ҳасте гап занам. Конечно ҳасте брат, чӣ ба нестай шоҳӣ? Мустафо шоҳи бародар лабай гӯш дорум. Хайнами хеле бинандагони гиромӣ, инами хеле гапи чапай. бо чӣ бигем? ёраб ту илам. алейкум вассалом Шабнам Ҷориева. алейкум вассалом ҳамун номерои Оятулло азизо. ҳамун навори ҳамин канали ма будро брат, ҳамин канали ма будро қисми чорумай. Қисми чорумда ҳамунҷо ҳастай ҳам номером, ҳамаш ҳастай. Замонавӣ хуш омадӣ. Самарқанд ҳама сад бобои Абдурахмон куҷо мебарӣ? Ҳаҷ мебарам брат, ҳаҷ. Паспортча кардам, ҳаҷ мебарам иншаалло. Шумо европароӣ мекунед? Салом алейкум ака. Виза чанд пул шудост? Визара намедунам брат, кадоме ки мақсад ҳаҷра вай ҳамин туғриш мекунем, то ҳамин 10,000 иншаалло туғрӣ мекунем, ҳама каса мерем. Он ман рӯзша муайян кунам. Шӯҳрат брат ай блогери ягон сум кор мекунам брат. Зиндагира чӣ хел ҳисоб мебарад? Зиндагим брат вай мошин савдо мекунам ку, мошин бизнес. Кам мошин савдо мекунам брат. Хай мета сумета. Нафаҳмидам ака я ҳаҷ чанд сумай? Ҳаҷ 10-11,000 сомон. Мақсад арзуни ҳамин қаъда. Салом алейкум ва салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Не гапи надорам Шӯраҷон, ба пеш гап нест, зинда бошӣ. Ҳолат бародар гап нест, ҳамин моро ҳам кӯшиш дорем ки ҳамин як савоб бигирем. Братои як гап пайда, ҳамин як кори хайра ки кардӣ дарав намегӯй.
همین خداوند خودش همین پیش کار تغوی میکنه. همین دینیو در نظر روشن میشود. گفتی چی که زندگی دیگه خوش میزگره انشاءالله، بلا دفع میشود. خوش ما برای نمو اکا اروپا براتان همین چی میره وای شغل اهالی مردم رفتستن اروپا امریکا می برادرها چی اوزی کاره رفتستن میروان 3 ماه میستن 3 ماه کار میکنن با میویم برات اکا مقصد اول پولشا میتیم اگر وای زمانهای میدی اگر حجره که باشی نمره من همونجا هست زنگ بزن من خودم همش تغوری میکنم یک جویا میریم برادرها رحکی قطیمون یک جویا میگیم یک جویا شیم بریم اکا کجا کار میکنی کار نمیکنم برات خیلی کار کی نمیکنه هم یک دیویژن نمیکنه میسوسو слушай читаешь тебе не Алина, скажи, что ты хочешь? Слушай, лекция читаешь, тебе не... Мега тебе надо отвечать людям, ты чё? Алина, людям надо отвечать, ман калон. Да, Джон. Хечи, ну, ахват пусикам. Салом, ман... Салом, ман Будилай. Хайо, хеша рой мене. Хайам кадмера ки рой мекини брат даму номере ма ҳамун ҷай. Вай ки. WhatsApp да бинавӣ ҷавоб метиҳам. Шӯҳрат беҳтарин кора кардӣ. Иншаалло. Гап нест ҳоли братот иншаалло бо ҳама даақима дуо мекунем иншаалло. Бо ҳавоёе ки мисол гапҳои қабеҳ меган иншаалло ҳавоё бо ки мебинанд дилошо ором мешавад иншаалло. دلوی سیاه شو گفتی چی سفید می شود همه بابای عبدالرحمن انشالله یه بالا کنم همه خیلی برمش همه خیلی پشتش کنم همه خیلی 7 کروک دورش بگردم در رکعت نماز صفا و مروه برام بیارم سرش بتراشم همه خیلی آرزو دارم تمام در همه حیات همه خیلی آرزو دارم دیگه هیچی آرزو نیست همین بابای عبدالرحمن برم باید انشالله می برمش خدمم که نه برمش بس یک کس رویش میکنم برات слушай я хочу тебе что скажешь меша шукронаи худо соз раҳмат салом бародар зинда бошӣ ба дастгирии якдигаро бале ба дастгирии якдигаро беҳад бародаро хизмати сахт кардан махсусан ҷамъияти нуробод ҳамин дар ҳамин россия бародаро кадмед ки айкиҷое ба фикр ки ҳар як ноҳия бахча ҷамъият дорад дар ҳамин ҷамъиятоту якҷояш ин ҷамъияти нуробод ба мора беҳад мақсад ёрдами зур кардаг ин бо ҳози як бача аями як қишлоқ ғалтида чико карда ҳамин дар ҳамин группа шумо ҳастум бовар ки ҳамин ҳама ҳамин хе бародаро сум ҷамъ кардаистанд ҳавай задаги помо ҳамаш даридаги титипитай ҳамин хе пул ҷамъ кардаистанд бародаро ҳама якҷоя ҳавая личени кардаистанд ин ҷамъият корш ҳамин барои ҳамин мо бояд ҳамеша ҷамъият бошем ҳамин ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҷамъият гуфтагиай мақсад ҷамъият кишидӣ як мушт мешай бақувват мешай хеле не ки дарав якдигариона паст бизанем бояд мо хеле набошем якутия биё кор ҳастай барои якутия хелаши нарафтам не ки чанд аз соли 2009 аз соли 2019 аз соли 2019 дига нарафтам мусуно вообще ну я что ты согласен мара имран ака номерота аз киҷо гирем замонавӣ ҳамин канали ман будро қисми 4 номерои ман мондагиай 937 66 17 66 ватсап шумо ягон ҷо тоҷикистон бародар ман аз чиам аз тарафи ғарбам ноҳияи нуробод ноҳияи нуробод меган ҳамун ҷоям камсамолобод ай ҳамун ҷо аз куҷо мепарем ака мебинем брат шавай ташкент душанбе пирай ҳама ҷо лав задай рес ай любой ҷо анхе рост мепарем мерем дубай ай дубай мезанем мерем ҳамин виза бошад чие брат чере любой ҷо мерай
Самое главное виза. Алейкум из Чечня. Чечня. Алейкум вассалам. Ходжи Маруф, зинда ходжи брат. Чокай канал чхела канал. Шурат брая зан Москва гуфт. Комил ҳамин ту дига ҳечи гап надорӣ? Комил, ман дар Тоҷикистон динёи овод, динёи тенҷ. Ҳозир як қадаме як кор кунад мегиранд мекашанд. Охай худа чи ҳамин кунковакӣ дорӣ? Салому алейкум акай шерам. Зинда бошӣ брат, зинда бошӣ Форс. Алейкум шуд ҳамшаҳрам. Зинда бошӣ. алайҷу ҳамшаҳрам. Алайҷу дар забону ҷунум, дар қадду қомату ҷунум. Айдушанбе чанд сум? Айдушанбе пасти 14,000 сомон брат. Ҳаҷи умра рафтанд. Привет из Узбекистана. Привет брат, привет. Сарранги муза. Мега сарранги муза. Ранги кезия брат, сарам бақуввати яки ранги кезия. Сарранги. Чи несаи? Шамития шаҳри Туз ҳаст, Киргизистан. Қирғизистон. Шерои Қирғизистон зинда бошед. Салому алейкум аз Оренбурга. Оренбург зинда бош шерои Оренбург бародаро ҳастанд. Мега сарранги муза. Салом брат. Камнамои. Юрий Бойка. О, Юрий Бойка. Юрий Бойка ки боша? Сагпароно. Киҷорат нигоҳ дорен. Довуд. Брат, ман саг нестам братан. Ман ҳоҷи шӯҳратам. Аллоҳ ҳифзат куна. Гапта хушрӯ бизан брат. Эфиртон дорем. Гап нест Форс. Форс гап нест. Ватан кулоб ҷон ба пеш. О, кулоб. Амин нав да кулоб будам. Ай кулоб кия бародаро бисёранд. Ина бародар Шегай, Шегай кулоби. Шега. Ина далер официал блогери ай кулоб ай ку беҳад бачаи зура меҳмону шидагем. Ча я шавқаиш будем. Ба худо шӯҳрат брат, матра пас намезанам просто. Ки амин гап. Томат боша хафа наша. Брат, охай ман тра чихе бифаҳмонам. Ман намедонам чира ба худо. Просто айру бобои хамара хесанам хеле видеом кардан, ҳам хеле тема кардан. Натури ман ҳамҷа намедонам ягон чия. Бача чо кардеси ман шигрона алло. Брат, аҳамият натеба. Не, хай мон чизе кадме чи мақсад дора гуфтам. Салому алейкум чи хеле бобо. Боша банди. Ён най. Бале, бале брат, зинда боши дӯстам. Гап нест, гап нест. Салому алейкум ака. Номи бачаҳакои шаҳраки Данғараҷон. Братҷон фақат ба пеш. Шери нар ҳамин ҳозир данлим ҳамин да Данғарам зиндагӣ дорам. Хонам да Данғара. Шерои нари Данғара зинда боше. Синфи чанд? Комил. Гап нест Комил. Салому алейкум брат. Алейкум ва салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародаро, мақсади эфири мо гап чапи зиёдтӣ нестай. Мақсади эфири мо чия? Мақсади эфири мо паспорти бобои Абдурахмона ман кардам. Бобои Абдурахмона овардам. Балинса тамоми ҳамин духтурои Тоҷикистон нами либои чабугин бу овардам. Ҳамашон бобои Абдурахмона дидан. Як духтураш ба калаш гирифт, Сулаймон меган. Беҳад духтури зур будай. Бачааки зур. Гирифт бобои Абдурахмона чашмаша ҳамаша дид. Гуфт давлени чашмош бояд 20 бошад, чилай. Ягон айб надора. Ҳамин чашмоша гу личени кунем. Давлени чашмош ки фурмад, бобои Абдурахмон худаш автоматически мебина. Ана мақсади мо чие? Бобои Абдурахмона дар байни мардам гуфтем ки иншоалло ба хизмати шумо мегирем. Мақсад ҳадш мебарем, ина даво кардем, ҳама коша кардем, зиндагӣ шароитош ҳамаш тен шид. Ягон мушкилӣ надора. Бобои Абдурахмон паспортиш кардем. Шерои нар. Ина паспорти бобои Абдурахмон. Ина ҳамин рӯз визаша споридем. Визаш ки бироя, иншаалло навороро тамошо кунем. Наворои беҳтарини дами хеле қалбшикан. Наворо иншаалло мебироя. Наворо айпеша. Наворои беҳтарини беҳтарин. Куҷои Данғара да яка биё. Яй пеш чақчақ кунем.
гап нест Шерина, гап нест. Ами пайгири наворо бош, ма ай данғараем брат. Асуси да данғара ози дига зиндагӣ мекунем, мора хезондагиам. Хезондестан мон. Салом алейкум Самарқанд, салом. Феруз мега. Феруз алейкум ва салом. Шербачаи Самарқанд. Ясин сени бобои қанда дар ов телаш кун брава. Бобои қанда. бобои қанд ганда ошибка кардия, дар ҳаққи мо хиёнат кардия бародаро. Пандочи ба пеш, гап нест шеринари пандочи. ватани падарӣ аз фаҳмо хан тараф да Имран. Кадом тараф да Имран? Салом алейкум, ман данғара хизмат кардагиам. Мегам да данғара хизмат кардагими бародар. Ма уфадам. Салом алейкум, ман шумо аз шаҳри Оренбург мебинам. Как жив дангаре? Салом алейкум ҳоҷӣ. алейкум бар салом. Шарофиддин Сайфуддин. Шароф ту чӣ баи хеле карде бача? ҳамун бародаро мара занг заданд, гуфтанд мо дар ҳамин Қазоқистон мондагем, мо дар кор, мо мақсад гишнаву ташнаем. бародарам ту дар Қазоқистони, ҳамара види, ҳамара медонистӣ. чува ту дастивияз навурмади бародаро ёрдам мекардӣ? ва ё мақсад оз давоё далим ҳамин кор дар кор надоранд. Қазоқистон рафтагиянд 2 нафар, ҳамунҷа мондагиянд, ай Россия депортасияшу кардагиянд. ҳавора ёрдам карданд дар кор. дастивияз биро дар WhatsApp бинавис брат. медонам ура Аббоси Ғармӣ хушрӯ. Аббос касали сахта, дар ҳаққиш дуо кунем бародаро. Аббос касали беҳад сахта случайно ғарғара да нести охе. Не ака. Да данғара нестам ра душанбе даём. Данғара зурай пешида. Данғара ози беҳад базеб шидагия брато. Шерпалан гап надорам, радмои Нуробода нишон доди шери палан зинда бош. Гап нест че бачаҳои Нуробод Аллоҳи бузург ҳамата ҳифз куна. ҳама каса дастгирӣ менем. бобои Абдурахмона паспорт бурмадай брато. данли момент ҳами вақти ҳами гуфти чӣ ёрдама, вақти ёрдама ки бобои Абдурахмона бигирема баремаш брат. визаша спордем амирӯз барои чӣ депортатсия мекардагӣ. хайр ки проблема мара беҳиши депортатсия кардагиянд. 5 сол пеш депортатсия кардагиянд дар Россия. раҳа маҳкама бо гапи чап кардан. натури ами раҳма виза маҳкама Россия рафта наметавонам брато. Шерина гап нест барои чӣ депортатсия кардагӣ. хай бедакме, ҳама вешна бедакме мегардам барои ҳамун шид баъди эфир занг мезанам охоҷӣ. гап неста, гап нест Шеринар занг бизан бигирем бародаро дастгирӣ кунем охи. вай иншалло ме пандочи ба пеш. гап нест Шеринари пандочи сари мост кунем. чӣ мегӯй ёрдам кунем брат охи ман бачаи регардам гара ба пеш. ман мегам ман бачаи регардам данғара ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. шербачаҳои Тоҷикистон ба пеш. 10 бор гуфтам данғара ба пеш. бобои Абдурахмон кияй? бобои Абдурахмон брат ҳамин наворо раби қисми диюм. саргузашти бобои Абдурахмон ай. бобои Абдурахмон як мусфедия ки ҳеч ка дар ҳаёт надорад. ба кулли чашмош кур шидагиай. ягон ҷора намебина бобои Абдурахмон. ҳамин ки ҳама вақт дар рӯи ҷойнамозай 5-24 соат таҳорат намоз. фақат ҳамин дар зикри худо ай. ҳавая мо дастгирӣ кардем ба хост ба ёрдами шумо. ман сабаб шидагиам. фақат ба ёрдами шумо ман сабаб шидагиам. бобои Абдурахмон аз сатҳи зиндагиша тенҷ кардем. паспорти хориҷиша гирифтем. иншаалло насиб коша ҳаҷш мебарем. илтимос ҳамо бобия чӣ кор лав задай дар Қазоқистон ҳоҷӣ ёдам менем академет ки най мега кор дар Қазоқистон лав задай. бародарои мо дар алматчиан алмато дан. ду бародар дар алматоан. ҳамин дани момент кор надоранд, бекоранд. WhatsApp ман 937-66-66 бародаро агар ягон кори соз боша, мақсад машиники набоша, ҳавора дастгирӣ кунед. дар Қазоқистон мондагиам мақсад дали момент гуфти чӣ ки ҳамун хурданишно проблема шидагиай.
ҳавора нав рафтаган чӣ хеле нав мераи ҳеҷ ҷора намедонӣ ҳавора ёрдам кунӣ. ватсапи ман 937 66 17 66 бачаҳои Қазоқистон кад мебоша илтимос ҳамон бародаро ёрдам кунед дар Алматоам. ака вақт дорӣ қишлоқи хора сёнка кунӣ бедихо ба киҷода боша брат ҳамин бедихо фаҳмо ака раҳмат иншаалло ёрдам мекунем беҳтарин корро мекунем гап нест шенар ҳавора устоан кор пор ҳама корро метунанд 100%. просто ҳавора дастгирӣ кардан дар кор кунанд ҳавора дар Қазоқистон бомтима момент данғара чӣ кор мекунем мега данғара чӣ кор мекунем данғара да брат ма хона дорем ягон кор намекунад дар данғара. салому алейкум бобои Абдураҳмон чӣ хела бобои Абдураҳмон 100% брат бобои Абдураҳмон ништиягай паспортиш кардем иншаалло ки ҳаҷиш мебарем иншаалло. салому алейкум сози хуби брат ами худут ай куҷо мешӣ брат ман ай тарафи ғармам дар ҳамин душанбе 12 момент зиндагӣ кардестам. ави наврӯз ми все таҷики празднуем мехра хоб аксари ба пеш аскари пандочиги ба пеш Нуробод маҳаллаи Панд салом иншаалло мерем иншаалло брат иншаалло. чӣ ту блогерт ма блогерт вах каки мощный сочный человек кучай качул ба пе кучай качул ба пе модаи ҳарачанс ҳаҷака бародар кияи Талаб Алиевна гӯш кӣ бародар ҳамин кадимед ки ҳаҷ рӯй мекунӣ модаратне падартне худне чӣ кори мекунӣ ҳамин мо қатъи бобои Абдураҳмон якҷоя мерем мақсад ма бисёр рафтагиам брат якҷоя мешем як группа мешем худмон ҳамин якҷоя мерем мием гуфти чӣ хеле уже каждый секунд уже мебинед дар навор ки о дар гиҷоан чӣ кор кардасан ҳамара мебинӣ. номерои ман 937 66 17 66 дар ҳамин ватсапам бинависед кадомед ки раҳкие якҷояшем бирем бобои Абдураҳмона паспортша гирифтам мақсад якҷояшем бирем хонаи худоро зиёрат кунем. доночане маҳао араби намедонам арабоз чун ҷазирбоч даган аха қишлоқи лангарбор медони просто ҳамун ау тараф обай. ассалому алейкум ваалейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ кас чаппул ноҳияи Нуробод маҳаллаи 5. ассалому алейкум ти сигане какой сиган яъни сиган я таҷик я чистокровный таҷик шаҳри Душанбе да ба фикри мо ки ҳама 11000 сомон мешавада 11000 сомон нигоҳ ки брат 11000 сомон ҳамид вай мумкин хай ки 11000 сомон ватсап да мегум мерай билет туда обратно 14 рӯзай ҳамаи хирокаш дар ҳам дирин шай гостиница ҷои хоб поб ҳамаш дар ҳам дирин шай охая ки конечно брат ёрдам дар кора сигани мара сиган мега сиёҳ тофтестам чун сиёҳ тофтестам ба фикри умид лампочка надора хона ака маънои баракаллоҳу файку чияй баракаллоҳу фикру ба фикр мешавад ки намедонам аллои шумо розӣ боша ҳам хеле мешиди оша ма қамалоранг нестамоне ки медонам хайканкам салом братья нашинохтем брат не брат нашинохтем наврӯз какое отношение к исламу имени вы язычники мега ми не язычники ми алҳамдулиллоҳ мусулмани шӯҳрат
зборш мекунӣ пули ҳаҷи бобо. Не, збор намекунам. Збор тамом ҳамия збор кардем 18300 чи брат. Хуноша мақсад кардем, баняш кардем, бои қапл мондагияй мақсад чӣ хеле эзимш мехарем, кумр мехарем. Хаяк бо даму зиндагӣ хидаш сарфш мекунем брат. Нашод ҳаҷ рафтани аделния бародаро ба кала гирифтагиян. Мақсад я апашка биромадаги апашкаи тоҷик покистоне тоҷика дар посолство дар ҷой поли виза пизаша хидаш занг зад мара. ҳамун аввал занг зад гуфт ба кала мегирем виза ҳамаша ба кала гирифт. барои ҳам мегӯм ки ҳамин дальни момент кадамед ки метоне ҷои нангай сози хубӣ мано чӣ наиста кӯчаи хидмано душанбе куҷои брат ай садбар садбар братан худованд розӣ бошад. гап нест алло ай шуморам розӣ бошад. бале ҳамаш дар дармаш 11000 сомон. ҳамаш 11000 сомон брат. Чӣ? Фото. Бале, анеми фотое ки дидесте. Вот эти фото дядя Абдрахман. Мы его хотим хаджиб. Вместе с ним хотим хадж поехать. Кира хадж роя мекунем. Бобои Абдрахмона паспортш кардем ина бобои Абдрахмона мумкин эфирда мумкин аз YouTube ина бобои Абдрахмона паспортш кардем. Осин Иван Иванович, русский парень, стал таджик и мусульманин. Мы хотим его хадж отправить. Кира хадж аму бора мебинам ҷигарон мереза. Барои бобои Абдрахмон я шумо не ҳама ҷигараш мереза. Бобои Абдрахмон айпеш би як одами нуронӣ 5 вақт намоз соати 1 шаб соати 3 шаб бо намози адел намехуна 24 соат зикр мекуна 24 соат дар зикри аллоҳай. барое ки аллоҳи бузург дар Қуръон мега ки магар ман шуморо халқ накардам ки ибодат куне маро. аллоҳи мақсади ҳамин халқ кардани мо аллоҳ моро халқ кард барои ибодат кардан. мо ҳамеша бояд аллоҳро ибодат кунем дар зикри аллоҳи бузург бошем. зан ҳаму кадам ҳине гирифта дар ҳамун Украина дар Запорож хидаш дига неста дига Запорожи хиёмен вуҷудам надорад чун ҳамунҷа вақти ҳамун хизматаш вай шидагия ба меоя короче 60 сол ҳамин робо зиндаги кардагия русай и бобои Абдрахмон худаш русай мусулмон шидагия мусулмони қавиай бобои Абдрахмон бобои Абдрахмона ва худаш айпеш худаш мехеза масҷид мерава айпеш худаш дина қабул мекуна айпеш худаш ай рӯзе ки дина қабул кардагия мо гудай будем даёд бунай 5 вақт намоз шамехо ҳатто намози ҷама ба пои пиёда мерафт. мошино маън мекарданд мегуфтанд дяди Абдрахмон биши мо тра масҷид баремон мегуфт не ма бояд пиёда барам соати 11 мехест ба масҷид ҷамъхона дар болоҳай чанд километрай пиёда мерафт мегуфт ки аллоҳ мара гуноҳома бубахша. ине ки дар сари пиҳириш дар экзамени аллоҳай чашмош ба кулӣ намебинад дачиво тоза 5 вақт таҳорат мекунад ҳамихе ба чишми кур хайна брат ҳамин хиту як бор тиёқ бигӣ чашмота биҷо 20 метр бара рафта метунӣ. бобои Абдрахмон 4 сол шид ба кулӣ чашмош курай намебина. бобои Абдрахмон намебина. ба қади сим ба девор омӯхта шидага ба қади сим мерава ҳоҷатхона мияд таҳоратхонаш таҳорат мекуна қарабои таҳораташ шукронаи ҳамсояҳош беҳад ҳамсояҳои хуб дора ҳама вақт хизматш мекунанд. бобои Абдрахмона таҳорат мекунад мияд дар ҳамин ҷогаҳакаш вақти намоз соатакш мондагӣ уже ба вақти ҳамаи намозоша 5 вақт намозша мехона ҳама вақт дар зикри аллоҳай ҳама вақт зикр мекуна. хай мо як сабаб шидем брат. ҳай мо Нуробод рафтем ростига мусобиқа рафтем яда бародара мусобиқа бурдем мошину клечид ҳамин як сабаб шида мо даем бобои Абдрахмон сабаб шид мошин клечин гуфтам беям мия бобои Абдрахмона хабар бигирам хестам бобои Абдрахмона хабаргир рафтам навор кардем дига мошин соз нашид
همین نوار کردیم پهن کردیم این میخه یک سبب شد هر یک چیز به خواستی کی میشه به خواستی الله بزرگ میشود همین یک سبب شد بابای عبدالرحمن پیشکش شما کردیم حتی باور کنید برادران همین بابای عبدالرحمن کو همسایه‌اش از 100 متر سمو همسایه‌اش یک خیلیش خیال میکنه که مرده همین بابای عبدالرحمن خیال میکنه نیسته همین مردمی همین فقط حد همسایه‌اش همین که مقصد یک کاسه خودش میبردن با خدا قسم ولی کو یک آدم وای میکنن همین بابای عبدالرحمن روز میشیده که گشنه میمونده هیچ نمیافته بخره این گپور جای گفتن نیسته همین خیلی سبب شدیم در این بابای عبدالرحمن حاضر بابای عبدالرحمن خیلی 100% در پیشش 5 نمود اوقات میروه هیچی نرود در نمود اوقات میروه الحمدلله اوجه همه نگهش کردیستن بابای عبدالرحمن از حال احوالش همه این مردم ناحیه نورآباد با خبره حتی باور کنه مرا بسیار آدم زنگ میزنن که ما چخه بریم بابای عبدالرحمن خبر بگیریم با خدا قسم زوره میکنن که ما چخه بریم بابای عبدالرحمن زیارت کنیم این بابای عبدالرحمن به حد این عشق این مهر محبت همه ایره الله میته برای این برادرها هر کدامت که چیکاری که میکنه نمیکنه وقتی گفتی چی که سفر ما به خانه خدا را بابای عبدالرحمن باید بگیریم خانه خدا بریم انشاءالله 72 ساله قریب 73 رفتگیه افگار چیدگیه یک کالیاسکا خریدن در کار هم کالیاسکای زور خریدن در کار در کالیاسکا سوارش میکنیم انشاءالله میگیریم میبریمش همه 15 روز فقط در خدمت بابای عبدالرحمنیم فقط به یاردم شما ما خدمت میکنیم ما سبب میشیم به یاردم شما بابای عبدالرحمن خدمت میکنیم انشاءالله مقصد ما این میاد مقصد ما همه که فقط بابای عبدالرحمن خدمت کنیم این خیلی اینا پاسپورت چک کردیم با خدا قسم ده چی وقت خرساندم انشاءالله که ای الله اولی کو برادرای بابای عبدالرحمن 2 روز زنگش نزدم دخون دور اومد با خدا قسم با نام الله دخون دور اومد بابای عبدالرحمن همه که دخون دور اومد سینه میگه که همه پیشش وای سر زنگ زدم بچه‌ها در آب رفتن هم ماشا زنگ بابای دام چوکاد هم از 300% که همه پاسپورت بر اومدگی بده پاسپورت بر اومده ما آدم روی که گفتیم پاسپورت تا بگیره بعد شنبه روی کنیده اجازه ویزاش تغییر کنیم که پاسپورت در خودش بده باور که در خودش بده خیلی باید گپا گفت سخت رختیه به حد سخت رختیه همین یک کاری کنیم که بابای عبدالرحمن بریم در همین گفتی چی که خیلی که این مرد یوشی و پیری نداره و در همین سر پیریش بابا را یک خرسان کنیم وحشی نمیبینه چشماش یک عمرم توقع با تخته پشته خیلی ای درده همه ما باید احساس کنیم همه ما باید ای درده احساس کنیم که درد بابای عبدالرحمن داره همه ما باید احساس کنیم همین بالینسه شواردم یک برادر ول در همه جا باش هسته نیسته نمیدونم گفت که همین جراحی چشماش همش با کلا گرفت بسیار برادرها با کلا گرفتن همین یک تا با کلا گرفت گفت که چهاردومه ایرپورت میره یک دخترای اولی نوم اوای فراموش کردگی مولی همش میبرونم خیلی گفتیمش اومده که همش با اون بالسا خیلی گفتیم ما نمیتونیم مسفید کشولکا بریم اومد در همین روی مسفید گفت که تو ساز نمیشه چشمایت نمیچیه همین باید رحمان گیریه کرد قسم با خدا هم خیلی جیگرام آوشید خیلی که ای الله خودش بزرگه او چیزی که آنچه که خدا میخواهد همون میشود آنچه که ما میخواهیم نه آن میشود برای همین ما همه کار پرفتگیم دمی بابای عبدالرحمن گرفتگیم که همین بابای عبدالرحمن خدمت کنیم با یاردم شما فقط خدمت کنیم برادر یاردم میکرده به همه تو هزار رحمت کدمه چی یاردم میکرد مردم تیک تاک به حد دستگیری سخت میکنن 3 میلیون آدم در تیک تاک 3 میلیون آدم در تیک تاک مرا دستگیری کردگی های مرا بابای عبدالرحمن قطعی
дастгирӣ сахт кардагиаст. 3 миллион нафар. бовар кунед бародаро. ҳар куҷое ки боше ҳамеша барои ҳамин бародаро хизмат кунед. шарт нест он касалӣ боша чӣ боша, ҳама вақт дастгири якдигар боше. иншаалло инами хеле бародаро. кай рафтани ака насиб на насиб коша инами визара ҳамирӯ супоридем брат. визара ҳамирӯ супоридем. иншаалло худо хоҳа мерем. визара ҳамирӯ супоридем. бародаро 233 нафаре. вайфай ма чикор карда ака ми ислам гӯш кӯ бародар, гӯш кӯ. чӣ дар ку даҳамиҷа медрои фитна медозӣ? фитна надоз, фаҳмидӣ? ҳар хел гапои зиёдтӣ назан. беметра чорит кунам шери худо бизанатара. як бор хесте кунтон да ҳама ё кажде ҳичи наде бо чия мегапча мегӯяд брат дафша пад. шегрид бачора да проблема доз. таможни Саудия никоҳ мекунанд қатъи ягон мард. Не бача чико кардеси хеле гапчап нестай. ҳеч кар кия никоҳ мекунанд, ҳеч кар никоҳ намекунанд. хеле гап нестай. ой шайтон хоино. ҳамиҷа чанд нафарай? ҳамин кӯшиш кунед ки дар ҳамин каналҳои хоиноро тамошо накунед. гурӯҳи 24 на ҳазрати ҳамиро вообще тамошо накунед. ҳамо вечна проблеман. паданат айрӯ ҳамин пир шидагиай тирма. вообще ҳамин паданатҳоро тамошо накунед. аллоҳ ёро лаънат, аллоҳ ёро бизана, лаънати аллоҳ гирифтор шаванд. ин шайтонои ҳаром паданалат ҳама бисёри модарро гирён кардагианд. пад ҳамаро фаҳм мекунанд. дами тай падвал ба ҷоан ҳамин интернет фақат мардума гумроҳ кардестанд. ягон тад ҳамун кӯшиш кунед ки дар ҳаваё чӣ нашин. хай бародаро, аллоҳи бузург ҳаматан нигаҳбон боша. ба ҳамату ҳазор раҳмат. зиндаву сарбаланд боше. ини бародари хитоӣ ниҳо кадами ҳасти нести намедонам чӣ навистай. ба хитоӣ навистай. китайский. ягон тад хитоия медонед ку перевод кунед? Кто знает по-китайски? Китайский язык кто умеет читать? Читайте. Чорниш кардам. Не, чорниш шӯҳрат ба пеш. Зинда бошӣ, гап нест. мавзунаи фархорӣ. чанд шуд нархи ҳаҷ? 11 акма гуфти чи вай намекунем 11000 сомон. ҳамин нархи нормальни ҳамин конкретниш 11000 сомон брат. вай мекунед якҷоя мерем. якҷоя мешем. қатъи бобо Абдураҳмон мерем. инем хеле мавзунаи фархорӣ атибия луби чиҷун бобои шӯҳрат ба пеш. Игор гап нест шеринар. зинда бошӣ. бародаро 245 нафар обуначиҳои ма як насиҳату мекунам. ма ба насиҳата нестам. гуфт шумо бисёри шумо мумкин калон боше вай боше. ҳамин шумо дар ғарибиен. шумо дар ғарибие. махсусан ҳамин гурӯҳҳои мухолиф хоинои миллата тамошо накунед навоёра ки ҳамин шумо дар ғарибиен. мисол ман худам ҳамин чи ғарибия чишидагиам. саротунаку вайрон мекунанд навоё. паданалатҳоам хел саротуна вайрон мекунанд. полни ва агане қади ватани мо ободу тен дар ягон мамлакати рӯи дунё нест. иншааллоҳ бо ҳамин хел тараққиёт мекунем. ҳамин хел пешрав мекунем. бародар ҳамин хонаи лӯбои ҳамин тоҷик медирой. хонаи лӯбои одам бара бидиро. ҳамин хел дусолхунаш тина кардагиай. чӣ нӯшу неъмате биёвӣ мехӯри. алҳамдулиллоҳ. ман надидам гиҷои ҳамин мегардам. на кӯлоҳ мундай. тамоми тоҷикистон мегардам. хонаи ҳамин хел лӯбои одам мерам. ҳамин хел дусолхун парвастагӣ. алҳамдулиллоҳ. як тиканун миёвӣ мехӯрӣ. ба худоё худовандо ӯ рӯзоиро ба сар унаёра ки ӯ азобое ки мо доштем. охир савус мехӯрданд мардум. ба худо зе
ба номи худо ӯ рӯз нон овардан гуфтам ин чия бирая нуни фатхамири фасон биги биё гуфтам ба худо мардам ҳама маст шидаги шигронаи неми тенҷи ободӣ кунем любой ҷо буфорат бира ими ҳозир михе соат чанда соат 11 шавай любой ҷои Тоҷикистон мера инамихе мехӯрӣ мегарди мечарӣ фақат ба пеш намозхони бира намоз табу хун рӯзаги намоз табу хун ҳеҷ ка ба ҳеҷ ка кордор нест ҳама тенҷа фақат дастгири якдигар бошем ҳама вақт қавӣ бошем ҳама вақт мо бояд қавӣ бошем фаҳмиде бародаро вообще ҳамин хоинои миллат тамошо накунед вообще тамошо сарот на гаранг мекунад худтон дар проблема надозе шерои нар фақат ба пеш Тоҷикистон ба пеш мо ҳамеша ба пеш фақат ба пеш рост мегӣ бира салом алейкум алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародаро ҳама бинависед Тоҷикистон ба пеш то ин ки бибинанд талхай ҳамашу бикафад Тоҷикистон ба пеш шигронаи аллоҳ мекунем шигронаи аллоҳ мекунем гиҷои ҳамин кор мерем зато мардакем мо кор мекунем фарзандомона мехӯронем мепӯшонем ҳамин алҳамдулиллоҳ ватани мо ободу тенҷае ки мерем як ҷо хирсандем фарзандому мераванд ободу тенҷа як кас аниқ гуфта наметавонад ку ҳарбае ки бихе як кас аниқ бигӯ ҷараста мебиронанд дар чиво қонун сахтае ки ҳамин айрӯи қонун кор ки бифорад ки ҳамин зиндагит пеш бира ҳамин ғуломи қонун шидан дар кор ҳамин қонун дар тамоми рӯи дунё ҳастад мо бояд ҳамеша ба ҳамин қонун ҳамин тибқи конститутсия кор ки иншааллоҳ ҳеҷ ка ҳеҷ чӣ намегӯяд фақат ҳамин Тоҷикистон ба пеш мехӯрем мегардем ватани овод зинда боше шерои нар фақат хоинои тамошо накунед ки дар ғарибия ме ба тахтаи пеш мезанӣ падана дар мебироя рангин чиян мори аждоҳоро ку аждоҳоро мехе авфит мекунанд сарта гаранг мекунанд барои ҳамун гаранг наше ҳама вақт ҳушёр ше ҳушёрия айдист нате ҳама вақт мо бояд ватандӯст бошем ҳамамо ки ватандӯст бошем иншааллоҳ ҳамихе пешрав мекунем Тоҷикистон ҳама пеш дар хонаи ми лӯбои одами медрой я ароба я мошин меёви я бача дар болои камаз мардам мерафтанд ҳамин душанбе нуробод мерафтанд дар болои камаз раҳмати ҳамин очама худо раҳматиш кунад дар қадди камаз кашошдо қариб балони камаз меҷиқидаш ки ба душанбе ра биё мошине намеёфти душанбе биё тоба кардам худо мера мошини чӣ хелия мега бояд ҳамин мошини фасон боша ки ба душанбе ра биё шукронаи аллоҳ мекунем бача ба худо хай ҳамин кадимед ки ҳамин азова дидагие ҳамату бояд ман лично ман азова дидагиам ҳама вақт ҳамин хет дар интернет мехондем ҳамин солҳои ҷан ҳатто меомадан ай интернет хӯроки моро мебурданд ҳамин хӯроки сағирора ай интернет мегирифтан мебурданд тобакам худо ҳозир пешравӣ аби оводӣ аби ба худо қасаме Тоҷикистон ба пеш ба худо ҳама вақт ба пеш я намуд овод чидагие ки напирсе ҳамин оводӣ фақат ҳамин хет тенҷия ҳама ҳамин кор куне бихӯре бигарде фақат ини паҳат бо мара чоплус мега худо бизанад охимат ки ҷои ман чоплама чизе ки реални мегум Тоҷикистон ба пеш ҳамеша мо бо Тоҷикистонем бо шермардои Тоҷикистон ина Узбекистон шерои нари Узбекистон ҳамату зинда бошед ҳамин бародари мо хитоӣ нависесай кадоми хитоия медунед ягон тазнеса ку перевод не чӣ мегаем бародар Тоҷикистон ба пеш Гулноза Ҳамидова Тоҷикистон ба пеш зинда бошӣ тобакана алҳамдулиллоҳ TJK ба пеш зинда бошӣ шерина зинда бошӣ аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша ҳаҷ бародар 11000 сомон 11000 сомон иншааллоҳ ҳамин меоид мерем мепаред дастзанем мерем бо меоем иншааллоҳ айноми чоплусо гам мезани таха ки паданалат ака чор нишкан
زنگ نزنیم در افیرم. ما آدینا کدوم آدینایی؟ ازبکستان اکا. زنده باش شهرنر ازبکستان. زنگ نزنه بچه در افیرم چی زنگ میزنی آخی؟ زنده باشه. الوی بزرگ همه تا نگهبان باشه. شبای خوش شیروی نر. ما افیر میبرویم. افیر دیگر منتظر باشه. تاجیکستان با پیش، شیرمرداش با پیش. دوای خای.